Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат, дарвозаи Ромид, деҳаи Тангаӣ. Хоб дар навори имрӯзаи мо бародаро буқачаҳои шведу Карпат, баъд буқои калон, баъд модагӯҳҳои зотӣ. Ҳоз дар давоми видео ҳамаша ба шуморо нишон медиҳем. Ҳама моло дусе ҷодан, яке як видео карда ба шуморо нишон медиҳем. Шумо саросима нашида навора то охир тамошо кунед. ҳамаи маълумотоша мо ба шуморо метем. Анаи якум аввали навора якум буқачаҳоро сар мекунем, буқачаҳои Карпату швед. Амира хушрӯ як бор тамошо кунед. Хоб лайкҳо ёд набурояд бародаро. Мо майда навора сар мекунем. Хоб ин ака ҷодо, ана ино калонш мега. Ҳами ҳардаш як хелаи не ки размерш калон не, яташ майда яка мана. Ята калон майда болошта, калон поёншта. Ана ино ҳардашам калонай, ана ҳардашам майда яка. Айн ҳами диаметри вай, ана калони корчаш фарқ мекунад. Майда карданаш ака беҳад зурай. Любой чира майда чизаи сахта, чизаи ҳами одамда нагрузка намешавад хулас. Ҷо баёш алмаз не яка. Корчош ина ғавси шабин. Чил ғавс хушро яка. Калониш 1000 сомонай, майдаш 700 сомон ака. Драбилко дорем, хеле бочкаи 4 кунҷақати 6.5 киловатт алюминий, ҳамаш 220 ай розеткаи хона кор мекунад. 6.5 киловатта алюминий 3500 оборот. Хоб дурунаш молотокдор. Хоб сев 200 нархиш. Анаи 6.5 киловатта меди шай. 6.5 киловатта меди. Ҳамаш универсал. Алафи тар, қоқ, донагӣ, ҷигори ҳамаи намуди вая мезана. Ҳамаш дар комплект 4таи сетка дора. Нархи 3500 медиш. Ва анаи намуд гирдако дорем фирмаи Алтимур. И 3 киловатта алюмин дора. Хоб 4 киловатта алюмин дора. 4 киловатта меди дора ака. 4 киловатта медиш 3900, 4 киловатта алюмин 3700, 3 киловатта алюминиш 3500. Баъд ҳамин намуд гирдак бақувват дар кор бошад 6.5 киловатта 3500 оборот меди дар кор бошад. Мана анаи ҳастай 4000 сомонӣ 3500 оборот 6.5 киловатта 4 киловатти тоза метиҳад. Ай кадомиш маъқул боша ака меги рӯӣ мекунем. Ҳайко акам хел чишаван дароз шуда бураван. Явр хушрӯ тамошо кунем. Пародошона пеш қафо як хелай. Тақрибан сини солашон 5 моҳа 6 моҳа то 8 моҳа 1 солара мумкин бурава. Ҳайко ака. хушрӯ аҳамият тем бародаро ҳамид бисёр трак сёмка мекунем. барое ки шумо бибинед чиша. хоҳишмандо бемалол метавонанд омода ай пеш бибинанд. рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Телефон, ватсап ҳамаш ҳаст. хоб инора ҳамаша савдош бемалол савдо кардан мегирем. Кадомида кадомиш маъқулай. фаҳмиша поча ғавсиш ҳамаша тамошо кунед. 4 кунҷа пеш қафо як хел. хоб ҳози сезони буқабандия ҳаракат кунед. хоб пародои швед, Карпат, ангус будааст. Анаи Карпата бинем бародаро. беҳад ҳамиш базеъ будааст. сезони буқабандӣ рӯзо салқин шудагия бародаро. касоне ки хеле обту мебанданд мана ҳаракат кунед. анаи қои гибрид ангустан. ангустои гибрид. хоб ҷа ягонта хеле вай нестайда. мисол чӣ бошанд қафош паст бошаву борик бошаву хеле не. ҳамаш бародаро пеш қафо як хел 4 кунҷа буқачаҳо мана. анаишон варианти ангуст. клетчикои ангуст боша. ако ҳаракат карда ҳама ҷоша чӣ кунем? сёмка кардаистем.
офтоби шумо хушрӯ бубинед харидоро. ира паҳмиша, поча ғавсиша хушрӯ аҳамият дем. Беҳад буқачои ба зеби хушрӯ. Хурдан саломатӣ иншолло ягон камбудӣ надорад. 100%. Намҷа чарида гаштаги боло. Хоб бародарон, нархошона аку маслиҳат карда ҳамаашта я нарх мондаем, я нарх. Бо хеле алоҳида боша, мета якта дута мегирифтагиё боша, метавонед ин майда боша, бо чӣ арзонтар вай кунед, савдо кунед. Ҳозир не ки нархош ҳамаша як хел гап мезанем, савдош бемалол ай бародарон. Муомила дора, доставка дора. Доставка аку якта дута ба маслиҳат ай, хеле крупни оптум бигиран ягон кас 5 та, 6 та, 10 та, ҳамаги 15 та иҷа якҷоя бигиранд. Анам хеле вазъиятҳода доставкаш бепул мешавад бародарон. Нархош 18 000 сомон, муомила дора, доставка дора. Савдош бемалол ай. Кадомиш маъқул шина майда таракош бо якта дута бигирен. Майда таракош бо савдои хушрӯ дора бародарон. Оптум савдо боша бо хуб ай. Ҳамаша якҷоя гирифтанӣ бошин, оптум савдода бо муомилаи хушрӯ мешавад. Ҳозир бошад бародарон, мерем хонаашда бо буқои калон будааст. Ғайр аз ин буқои калон, баъд говҳои калони зотиам будааст. Ҳамаша ҳозир навор карда ба харидоро пешниҳод мекунем. Шумо ҳамаи маълумотоша бигирен, маслиҳатҳоро кунед, харидори аниқ шуда баъдан занг бизанем бародарон. Буқоина об хӯрдехта. Мана инҷа чарида гашта 15 сар ҳамагӣ. Хоб набошам бародарон, наворро дароз намекунему. Мерем дига молора ҳам навор мекунем. Хоб бародарон, ана буқои калоне ки гуфтем ку аввали видеода, ана ҳамун буқоай 7 сар ҳам хел буқои нимтайёр. Буқои нимтайёр барои паридан ҳам созай, барои чиам, бониам. Касоне ки буқои нимтайёр гирифта даро чӣ мекунанд, тайёр мекунанд. Хелиёда меша вариант айда. Хеле ҳама ҷош пур шуда уже вай шудагия, нимтайёр шудагия бародарон. Инҷа 7 сар будааст ҳамагӣ. Пародоршона бинед, швета бинед, швета. Хоб ҳозир ҳамаша як бор хушрӯ нишон битем, баъд нархоша гап мезанем бародарон. Шумо саросима нашида аввал молора тамошо кунед хушрӯ. Баъд нархша гуфтан намегиреза. Паҳмишу поча ғавсиш ҳамаша аҳамият дем. буқои ашохоша маълум ай, ӯ қадар вай нест. буқои чӣ нестанд, пирбач шуда рафтагӣ нестад бародарон. зур бошам 2 солаам, мумкин нашавад 2 солаам. Мана наи сияҳа бинем бародарон, беҳтарин вариант. Вай наи кабуд. Пародоршон бародарон хеле пародои вай нест. ина ҳама ҷоша хушрӯхтон аҳамият ден. хоб барои бастану барои зотгирӣ буқои нимтайёр. хоб дурундам ҳастай бародарон. Дурундам ҳозир 2 таи дигай. ҳозир ана анаи сурхаю сурхам бинед бародарон. хурдан саломатӣ ягон камбудӣ надорад. ин сурхам буқои гибрид не айда, хеле стойкои симентал ай. қафошро дидам хеле нигоҳ кунед. хоб бай наи ангус будай бародарон. бале шикои ангус боша мана ҳаракат кунем. ангусти 100% хеле ахта кардагӣ нест. барои зотгириам ба ҳузур зот гирифта мегирем. паридан, чаридан, хурдан, саломатӣ ҳамаш 100% бародарон. бале шикои ангус боша мана марҳамат. ангусти тоза. хоб бародарон, гапа бисёр намекунему, нархоша гап мезанем. нархошон аз 33 000 сомонӣ то 35 000 сомониро будааст ҳамиҷа. хоб 4 таи 35 000 ҳастай. баъдан вай 3 таи дигаш 33 000 ай. хобо кадомиш маъқул шид скриншот карда ба ҳамин рақамҳои дар экран буда мепартоед, баъд савдоша карда мегирем бародарон. аз 33 000 сомонӣ то 35 000 сомонира. ҳозир бошад говҳои зотира рафта сёмка мекунем. ҳозир мерем мебинем дар якҷоягӣ. ай навор набураем. баъд молои
ки мо сёмка кардастем ба шумо маъқул шудаги бошад, ҳатман лайкҳоро бизанем бародарон. Хоб бародарон, анаи гавои гуфтагимон аввали видеода гуфтем ки дута гавои гусаладорон ҳаст. ина сиёҳ карпат будааст. гавои нав зоидагӣ барои мол кардан. нахиди гав анаи гусалачаш. Гусалаш нараи мода уҷи? Нар, гусалаш нар бо қача будааст. Машаллоҳ. ира меҷишена? алафи холиқати. Эм мехӯрем? Кам эм алафи холиқати бародарон. Хоб, ина рагаштаноша бинен я бор ҳозир. Я барам аҳлиша бинан. Гусалаша пеш барак, я бор улум куд. Ҳама чочоша хел қаб я чико аҳлиша бинан. 100% шит тамом. Тамом. Аҳлишта хурдан саломатӣ иншоалло камбудӣ надора. Шит я дандонша бинем ака. Ана дандонош бародаро. Якум гусалаша. Шит тамом. Тамом. Хоб бародаро, нарх навои гов 35000 сомонӣ будааст. Босам муомила дора. Даставкарам дора. Даставкарам маслиҳат мекунем вақти савдода бародаро. 35000 сомонӣ муомилаи конкретни дора. Шит ҳайко. Ҳоз баъди яте дига гови бо қачадор аст. Қачаи расидагӣ дора. беҳад қачаи фасон дора. Вайшам ҳозир мебинем. Рагаштаноша хеле покутӣ бинем. 100%. Нараи бародаро, дуюм гови гусаладор. И бо қачадор гуфтем ко. И гови шведия. Ана бо қачаша бинем. Қачам хеле расидагӣ. Ана очаш. 100% мол. ира бародаро намеҷӯшидааст. Фақат ҳами бо қачаш мехӯрад ширша. И буқа рафтагия бо ё не? як моҳ буқа мондагия бародаро қапида боша иншоалло буғуз. беҳтарин гавои мана. Хоб, анаи буқачаш расидагия уже. барои бастанам мешава худо хоҳад. барои зотгириям. И қапас уже харидана сар мекуна. ино чақум мешава и паруда. ай қафош бигзарем як бор. ина бародаро аҳамиятем 4 кунҷа очағавсиш миёнуш ина стойкара бинед чӣ қачаи базеб шидагия. хоб, ана акмошам як бор шу тамошо кунам чочош бародаро. яъма буқа мондагӣ будааст иншоалло бу қапа тамом. ҳисоби буғуз. хоб, я дандонша бинем ака. ҳозир я дандонша мебинем баъд нархоша гап мезанем. ина дандонош бародаро. шидака тамом. иш 36000 сомонӣ. боз ҳам муомила дора. муомилаи конкретни дора. хоб, очабача бо як моҳ буқаам рафтагӣ будааст бародаро. гуфтем ки нархш 100% нархай. мана дидам тамом. мана бародаро. 36000 сомонӣ очабача бо як моҳ буқаам мондагия. хоб, муомила дора, даставка дора. касе дар кадом буқа, кадом гов маъқул шид, скриншот карда мепартавен рақамода ватсапда. баъд савдоша кадам мегирем бародаро. ҳо бародаро, навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем. касе то охирша то ҳамиҷаро тамошо кард, дар комментария рақами 15 нависен. чанд кас то охир тамошо кардагиша буфаҳмем. саломат бошен, сарбуланд бошен. навораҳои зур ҳоли айпеш. марамат мана кадом мол маъқул шида бошад савдо кунем, барака ёбем бародаро.